استحصالات SP MEB боя бори дигар туи муборак фарангиз ай қисми дҳай салом алейкум фарангиз хабари туид расид ҳичи намияй дастам туи чӣ десай наздигуо намедонан ҳоли мара не ки ту медонӣ агар биёй нигоҳ кунӣ да чашмом хонда метонӣ ту медонӣ чияй сухтан чияй азоб чияй дард рӯзҳои бехобим ба ёди ту шабҳои сард чашмҳои тар то саҳар ба ёди ту гирёнам рӯзҳои пури ғам ба ёди ту пиёнам ҳайронам намедонам чо кунам баъди рафтана туи таман кардан наметонам медонам мебаранад ҳичи намияй дастам зурум намерасам аддаи ҳаёти фача мебинам рӯзҳои сиёма қисмат ҳами бидай фарангиз да насиб набидай да насибам дарда азоб фақат сухтан бидай фақат ғам фақат дидам талхии зиндагира да ки ҷо хато кардам ки мебинам ай рӯзора дига нанолай меби фарангиз та уже бурдан ай рӯзе ки ӯ рафтак наздик шидак мурдан чо кунам ки ту бибинӣ инқадар оби чашмома медонам рӯзе гӯш мекунӣ ту ҳамаи репома дига нанолай меби фарангиз та уже бурдан ай рӯзе ки ӯ рафтак наздик шидак мурдан чо кунам ки ту бибинӣ инқадар оби чашмома медонам рӯзе гӯш мекунӣ ту ҳамаи репома чӣ орзу доштам да ҳаёт дозӣ боша чӣ дидам ба фатҳаи сафедура да бари дига кас дидам орзуе ки ма кардам дига кас шидак соҳибаш мара дида гуфтам бечорара нашидак насибаш кардом камбағал ба орзуш расида буд ки ма расам ай ту ҳичи намондай да ма даже як расам акм ма чӣ мешам и ҳаёти ма чӣ меша ё ки ту чӣ мешай и ҳаёти ту чӣ меша олям фикри тура дорам олям ғами ту мехӯрам ови чашмон қоқ намеша ахира и бад мебарам шайтон мега бигӣ бардор бигӣ дарте бигӣ пуфка бигӣ ростка бигӣ бизаеми ғама фаромӯш ку ӯ навёфтай ҷои гарма дастат сол ёд намекунад агар ай даста порам зани нигоҳ намекунад боранги девона одатаги домшон чӣ мегарди ӯ аки хонаи хича дорад ту боши номардӣ